ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ҳар як шумо хуб ҳастед. имрӯз душанбе 23 октябр. $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико баробар ба 1096 сомонӣ. дӯстони азиз, дар зери видео лайк ва ба канали мо подписатсия кардана фаромӯш накунед. ва ҳамчунин дӯстони азиз, 100 евро баробар ба 1161 сомониро ташкил мекунад. бо шабакаи Корвони Умр бимонед ва ҳамарӯза дар бораи қурби асъори миллию хориҷӣ маълумоти пурра гиред. мегузарем дӯстони азиз, хушхабари хеле муносиб дорем, зеро ки рубл рӯз то рӯз боло рафтестай. 1000 рубли русӣ бо курси имрӯзаи мо ба 115 сомонӣ баробар аст. минбаъд курси рубл боло мешавад иншоаллоҳ. 1000 тенгаи Қазоқистон, касое ки дар ҷумҳурии Қазоқистон кору фаъолият доранд, 1000 тенгаи пули Қазоқистон бо курси имрӯзаи мо ба 22 сомонро ташкил мекунад. ва касое ки дар ҷумҳурии Туркия ҳастанд, мегузарем ба лираи туркӣ. 100 лираи туркӣ баробар ба 39 сомону 12 дирҳамро ташкил мекунад. метавонед як бори дигар бо тариқи Google низ бисанҷед. ва як бародармон дар бораи фунт стерлинг маълумоте гуфта буд. 100 фунт стерлинг баробар ба 1333 сомонӣ. дӯстони азиз, ҳатман ба канали мо подписатсия кунед ва дар зери видео лайк монед. Корвони Умр ҳамеша бо шумост.